Koma HP بچه جان امروز من سفر غریبی دارم. میدانم شما غیری من کسی را ندارین، لیکن مجبورم شما را به خدا امانت سپارم. تا دیدار بچه جان، تا دیدار. Айти резай ҳавопаймо алвидо мегум ватан ма рӯи китфм дохи ашкои ёчаман ки таҳаммул намекард дури ма як соат. имрӯз чорае надори ё ча ғайри ёдат ба фироқи бачаи ғариба мусофират. кошки медарондам билет ма ки намедари дилат. ино накилчае ки пихти барои сафарам ҳар нолаша гӯётар мекунам да хуни ҷигарам. дониста ки дурим барот азоби ҷаҳаннамай ки ёби чашми ту ман намешавад то баргаштан ма. дониста ки рӯи бистар бемори хазони чашм баро ҳимақати марг даст ба гиребони ки бо охирон дидорам ширин шава комат ки охирон нафас бӯи бачат расад дама шомат. очахита ба қувват гир ки ма ғарибира базур сабр дорам болошсам наку бе соҳибира ки ғайри шумо ки ай дига кунад таи парам. ҳатто вақти дар гавҳора будум партофтум падарам гӯё туф кард ба оила зану фарзанд. худо мардаш офарид кош медодаш зарраи нанг ки пешаи талоқ гуфтам некард фикри ӯ тифлака ки бадиу барои як пораи нон гирья кард барои ки гушна буд дар ба дар буд пойафзоли моҳи майда пош да моҳиам вар буд. дасти ҳамсолошам медида дасти падаршон. ай худо мепурсид ай ма чӣ боша фарқшон ки меҳри падара мебинанд ма азиятша ма падар мешнавам ӯво насиҳатша неки ёча ҷон шири қаҳрамоном то имрӯз зери сояи ту дар амонам. гирья накӯ фақат гирья накӯ и бачаи ғариб буд ҳаст дар қанатат. и ҷаранги ма ҳазорон тоҷикай ҳар кадом ё маҷбур ё ошиқай миён нашиканем барои як пора коғаз. хонаи рӯсобо дорем ба обилаи даст. ҳамватан мора ёд кӯ да ҳар дуо ки ба ватан баргаштанмо намона рӯё ки ғайри ватанда дига сарзамин ғуломем рӯи хоки ӯ набошем ба хок яксонем. як қатра оби ватана ба нили миср дирӯз да ватан будана ба умри хизр намекунам баробар. худо шоҳид мара дарк намекунӣ ғариб набошӣ. имрӯз ма асирам по да занҷирам худоё мешнавӣ дуои модари пирам ки ҳар як тоҷика ай ғарибӣ озод гардон мисли юсуфи гумгашта ай чоҳи канъон.